سرمربی دستای منتخب تاجیکستان усмон тошев همون ҳайати аввалияе ки дар бозии қирғизистон ҳунарнамоӣ карда буд ба майдон овард ва бубинед ҳоло ба ҷалилов манучеҳр ки ҳолати хеле ниҳоят хуби голзаниро дар ин ҷо барбод дод. Метавонист боз як қадами дигар ба пеш равад, зеро муҳофизатгарон хеле дур буданд, аммо ин корро накард. Дар дигар маврид Ятимов ҳам Рустам дарвозабони мо гӯем дарвозаи моро хуб муҳофизат кард ва футболбозони мо бештар имконият доштанд. Ҳоло Давронҷон Эргашев тавассути қайчи як зарбаи ниҳоят хубе зад ки дар хотир монд, аммо тӯб вориди дарвоза нашуд. бори дигар ин ҳолатро мебинем. Давронҷон Эргашев дар ҳақиқат имрӯз яке аз бозигарони беҳтарини ҳам дастаи мо буд ва ҳам ин вохӯрӣ. боз як ҳолатҳои дигаре ҳам буданд ки футболбозони мо метавонистанд бо гол ҷамъбаст кунанд. ҳоло як зарбаи дигари Парвизҷон Умарбоевро дидем ки дарвозабони дастаи Муғулистон тавонист ин зарбаро баргардонад. Арюнболд Бадсайқан ва дар натиҷа дар дақиқаи 81 бахти мо омад кард ва Давронҷон Эргашев бисёр ҳам дар ҳолати зарурӣ дар назди дарвоза пайдо шуд ва бо зарбаи сар ҳисобро боз кард. 1-0 ин натиҷаи 1-0 ба мо 3 имтиёзро медод ва мо дар садри ҷадвал боз мавқеи худро мустаҳкамтар мекардем. биёед бори дигар бибинем чӣ гуна ин футболбозони мо ҳолатро ба вуҷуд оварданд ва муҳофизатгари мо дид ки ҳамлагарон он қадар дар голзанӣ гӯем мавқеашонро хуб интихоб намекунанд, ба пеш омад ва тавонист ба ҳамлагарон ёрдам диҳад ва ҳисоберо кушояд ки ин аз беҳтарин гӯем инъоме буд дар ин вохӯрӣ. боз ҳамин ҳолати такрорро нишон медиҳанд. инҷо аз ҷониби яке аз бозигарони ҷавони мо Эҳсони Панҷшанбе ин тӯб хуб партофта шуд, аммо дар поёнҳои бозӣ ғайричашмдошт хатои Искандар Ҷалилов ба ӯ корти сурх овард ки ин дар бозиҳои ояндаи дастаи мунтахаби мо бисёр ҳам душвориро пеши кор хоҳад овард.